Бои кие занг задиста? Ҳа, хусур, маи. Лабай, чӣ гап шуд, хусур? Дар куҷои, домод? Дар дарвозум помир рафтестам. Як хизмат бед, домод. Хусур, шумо фақат амр кунед. Якду дорура смсет мекунам, вақти гашти бигӣ. Гап нест, хусур, мехарум. Не ки, хусур, ман дертар мерасам, инҷа 400 километра. А, бача, расиди ку? Гапи шуморо дар замин намондум, тез омадум. Намешнавам, радиота пасттар кун. Ҳозир, ё худоё. Э, мошинта балозана, ҳозирам дар ҳами ҷаи ку, бо ҷои кор нарафтӣ. Э, хусурҷон, напурсед, мошинум аккумулятор шишта, ба азоб заводить кардам, мошин тамом кардагиай. Майлиш, Бениамин, мара гӯш ки, домод. Лабай. Шотум камай, ай пеш гап занем намешавад? Э, бача хусур, ту дар инҷа будаю, бо ман қатид ба телефон гап зада шиштам, мегуфти, хомӯшш мекардам. Хомӯш ку, хомӯш ку, ай пеш гап мезанем. Майла, хайр, телефона хомӯш мекунам. Майлиш, худо нигаҳбон. Майла, то бозӣ. Майлиш, телефонта бикиш. Хайр, худо Домод. нигаҳбону, майли, хайр. Гӯш ки. Ин чие бо? Аҳа, и дорухат, маркази ноҳия ки рафтӣ, ҳамиёра харида меёрӣ. Ин чӣ хеле дорухатай, хусур? Справка ай духтур додӣ? Номи қумрӣ нест, имзои духтури дандон асту печаташ. Нест, нест, ҳамиёра бихар, дигар кордор наша. Гап нест, тамом. Майлиш, домод. Ҳамаашро мехарам. Бирей, хайр. сармадарак. Хайр, хусурҷон, омади корро бина, гаштем духтура зора када. Ягон ҳуҷҷати дигар надоред? Неам, справкаро тоқа дорум. Ин кам аст. Э, худои ҷоно, ту чӣ хеле адвокатӣ, ҳама кати корро ҳал кар. Ин дорухат аст, справка нест, бо ин намешавад, беҳуда кӯшиш макун. Э, битеҷа справкама, ҳами як корро ҳал карда наметавонӣ, гӯ ки ҳал карда наметавонам, бо шишта иҷоза баҳонаҷӯӣ карда бизан, бира, я адвокати дига меёвум, сара вайрон кардӣ, пули чоя худат буро буте, артист. Е, хусурбача, тенҷай да иҷа тоқа шиштай? Ҳай, язна, телефон ман устода додам, ҳамура нигоҳ дорам, ки созочки набигиримаш. Хуб кардӣ, хуб кардӣ. Ба хайрай? Бовар мекунӣ ё не, чӣ хеле ҳамин рӯз рӯзи ман набуд. Чӣ хел? Кора партофтум, бас кардам, е. Чуба? Чӣ хел чува? Паъто пора пурсидам, ман муқобилшон биромадам, гуфтум, истеъфо метавам. Мудирай почом қапид, зорам кард, гуфт, нарав, ман гуфтум, мерам. Э, язна, э, ин мардам ҳозирам пора мегиранд. Э, пора чия, ё як чизоеро мегиранд, ки надида, ӯзи даҳанат мекана, на да ӯ дунё баракат меёбанд, на даи дунё, иҷаш майла, ӯ тарафаш безеба. Язна, дар бораи вай дунё гуфтӣ, бовар мекунӣ, ман динашав як одами ӯ дунёро дидам. Тоба, тоба, чӣ гуфтеса? Бешӯхӣ, ман як аҷина инопланетяна дидам. Инопланетяна? Афту чӣ хеле буд? Инам хеле субсия паҳам буда, не ки гирдиёруш рӯшанӣ мекард. А, бача, мара мура дидам, ё худоё. Ба худо. Бешӯхӣ, ман хиёл кардам, ва ягон светомузыка инопланетян. Ҳои, аз на инопланетян буд, хайрият ки як аз мара бовар кард. Ова, ова. Язна, ва ё барои чӣ омаданд, ай мо чӣ мехоҳам? 10 сол пеш як кас бурома, чучукулобиш гуфтанд ку, ҳамо ҳамватаншона ина омадан, ҳамура мегиранд, мебаранд, дигар ягон кор намекунанд. Ту чӣ метарсӣ? Натарс, ман ҳамҷа бошам, а ягон кас натарс. Биё бироем, ки мошинам дар қадира як саат мара нигоҳ дора, пури бад нигоҳ Ман кард. язна. Остак бихер. Пули чоя наметӣ? Ине, э, чой табарки нашид, иқауқаш аҳамият натехсир, бача, рафтем. Э. Кани даро. Э, Нурӣ, ту да ҷиндир омада имрӯз, чӣ, девона шида? Бо ту шӯхӣ карда истодам. Айба намедонӣ, як занаки калон шӯхӣ мекунӣ? Дар пеш падаратам айб шуд, мара ба зур хезонди, овардӣ. Дилашро боз меёбам, ту хавотир нашав. Нурӣ, ранги чисон гап назан, мақсадта ошкоро бугӯ, ранги одам гап зан. Чӣ гуфтанӣ? Ё худоё, мошини кабрале дастайку, болош кушода, айнам хеле кушода гап зан. Каме пас ман кабриолет мешавам. Нурӣ, ай худо бутарс, ҳар хел фикри бад ай сарат бурор. Кӯдак мехоҳам. Нурӣ, тура аниқ ҷиндир омада. Э, духтар, ту худат нагуфтӣ, дар хона одам бисёр, айб мешава, овозмо мебуроя. Тарсамро аллакай гум кардам. Дар деҳа ҳама хешонат як як маро пурсиданд, ки чаро шумо фарзанд надоред, чаро фарзанд намекунед, гуфтанд. Ин маро сахт ранҷонд. Фарзанд мехоҳам, кани биниёша. Э, ин мардум дигар кор надорад, ки дар бораи кӯдаки мо гап мезанад? Ба худо, ҳайрон мешавам ҳамин занак мардумда бенами кӯдак. Rezil olduk ya memlekete. Hadi gel lan. Vallahi mı kız? Aşım aşım. Kapı falan kilitle. Gel gel gel. Allah Allah çıkaraydım vardı Allah Allah. Kız niye kesiyor el fren çeker gibi? Tule. Kız ne oldu deprem mi oldu? Ha, canını almasın cilvelenmeni saatim ya. Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum değil mi? Рост ғиш-ғиш мекардааст. Рост. Нурӣ, мо ғиш-ғиш кардан гирад. Зура. Намешавад, намешавад, бисёр баланд аст. Ин хел намешавад. Ира бин, ба худо айбай, диван бисёр ғиш-ғиш кардиса. Оҳ, ба чӣ тафта кунам? Абу. Эй, ҳамиам диван шид, оқалинта додем, як дивани соз нахаридӣ. Ихе намешава. Ихе намешава. Оли ба як фикри зур дорум. То омадани ман бо ягон кор накунӣ. Э, худо бигирад, қариб меғалтидим. Ҳамон мешида боша. Куҷо шидем? Аҳа. Ин ҳоли моро бубинӣ. Ҳамин 100% мешава ба фикрам. О, инам хел салидоруш мекунем, овозуш гум мешава. Бинёш, аз ту тарзидан лозим будааст. Чӣ метарсӣ? Ман агар 5% илмма истифода барам, борои маҳтоб мебурорум та. Ин фикр ба сари ту омад ё ки ба сари ман? Тамом акун Нурӣ, ҳама фикр фикри ту ай. Шефи хонаам туӣ. Сараш те. Парто матраса. Оҳ. Ку биё Нурӣ. Кани бинем. Я бисанҷимуш. Ана, ба худо бина бин, ягон овоз надора э. Аҷоиб шуд. Ана, ку ба дили пур. Биё ку. Ана омадам.